Додгоҳи низомии ноҳияи Акмолини Қазоқистон рӯзи 24 август ҳукми раиси пешини Кумитаи амнияти миллии ин кишвар Нортой Дутбоевро эълон кард. Муҳокимаи додгоҳӣ пушти дарҳои баста сурат гирифт. Иттилои расмӣ дар бораи баррасии парванда танҳо имрӯз дар сомонаи Додгоҳи олии Қазоқистон нашр шуд. Бар пояи ҳукм Нортой Дутбоев дар ошкор кардани асрори давлатӣ ва баромадан аз ҳадди ваколатҳои хизматӣ муттаҳам шуд. Додгоҳ ӯро барои 7.5 сол зиндонӣ кард. Ҳамчунин бар пояи ҳукми додгоҳ Дутбоев аз ишғоли вазифаҳои давлатӣ барои як умр маҳрум шуд. Додгоҳ рутбаи генерал-лейтенанти раиси пешинро низ лағв намуд. Раис Муратов, як тан аз афроди дигар ки дар доираи парвандаи маъруф ба парвандаи Дутбоев муҳокима мешавад, бо айни иттиҳом ба муддати 5 сол равонаи зиндон гардид. Ӯ низ аз ҳаққи ишғоли вазифаҳои давлатӣ якумрӣ маҳрум шуд. Чанд тани дигар низ дар доираи парвандаи мазкур муҳокима мешаванд. Нортой Дутбоев ки аз соли 2001 то 2006 Кумитаи амнияти миллиро раҳбарӣ мекард, 26 декабри соли 2016 боздошт шуд.